салом ба ҳама хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои пурпур кунидани телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Барое ки мо бозӣ кунем мо бояд регистратсия кардан дар кормона. Дар боло персонажҳои моро нишон додесай бо воситаи стрелко боша метавонем персонажҳоамонро дига кунем. Ваш имя даиҷа номона менависонем. Страна даиҷа бошад шаҳри дар коримона интихоб мекунем. Барои шаҳри дар коримона интихоб кардан аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дарҷа чанд намуди шаҳрҳо пайдо мешавад ва шаҳри дар кори тона мековед ҳинҷа биёвед ё ки бо воситаи поискаи метавонед поискуте шаҳри дар коритона биёвед. ҳам мисол бигирем ман американ самоана интихоб мекунам. язик даиҷа бошад кадом забоне қати ки мо гап мезанем ҳамун забони дар коримона интихоб мекунем. барои забони дар коримона интихоб кардан аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар инҷа чанд намуди забонҳо ҳастанд. англисӣ ҳастанд, испанӣ ҳастанд, ҳиндӣ, мандарин, французский, индонезский, болгарский, португалский, германский, бангладеш ва забони русӣ ҳастанд. ман забони русиро интихоб мекунам. поёнда бошад далеро интихоб мекунем. як бори дигар далеро интихоб мекунем ва завершита зер мекунем. бозиморо разрешит пурсидеса разрешита интихоб мекунем. тамом мо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунем, пулкор кунем. барои бозӣ кардан играта зер мекунем. бозиморо разрешит пурсидеса як бори дигар разрешита интихоб мекунем. мо бояд ки дар настройкаи телефон ҳамин бозиро гирён кунем. ҳамин бозиро меёбем ва ин стрелкаро тарафи дасти рост мекунем. кавута кишид бозӣ гирён мешавад. дар поён стрелкаи газета интихоб мекунем. меоем ба менюи бозӣ ва мо дар реклама нишон додиста аз тарафи дасти рост таймерша нишон додиста иждод мекунем ки таймериш буд шавад. рекламаро маҳкам мекунем. тамом реклама ки маҳкам шид бозии мо сар мешавад. мо дигар ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. дар боло баланси маро нишон додиста. баланси ман нолаи поёнаш да бошад. ҳамин пуло монад ба курси доллар нишон додиста. болода бошад курси тангай, поёнаш курси доллар. поёнда се намуди значок дидеса. якум соаташ соат моро нишон додиста ки чанд дақиқа ё ки чанд соат мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. девумаш бошад процент моро нишон додиста ки бозиро мо навсад кардем 100% дорад. ҳамин процентиш кам шидан гирифт мо пулкор кардан мегирем. ҳамин процент полни 0 шид раундаш алиш мешавад. ва значоки севум бошад скорости пулкоркунӣ моро нишон додиста ки ҳозир ман 230 аз 1053 гигахеш пулкор кардесам. ман ина дар бораи видео ба шумо гап зеста будам. боло дар баланси ман ба курси танга 348 шид, ба курси доллар бошад 0.0003 доллар шид. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара. поёнда продолжита зер мекунем. ва ина мо дар инҷа 0.0008 доллар кардем. наградро интихоб мекунем. менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значокро интихоб мекунем. айҷа моро гуфтеса ки получите биструю награду, выполняйте все 5 простых шагов и получаете большую награду. начата зер мекунем. воспроизвести рекламу и загрузите. агар мо ҳамин калимаи воспроизвести рекламаро зер кунем, дар реклама бозӣ ё ки барнома ҳастад. ҳамин бозӣ барномаро мо установка кардем. 0.01 USDT кор мекунем. плюс пулкоркунии мо зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара. меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин значокро интихоб мекунем. дар инҷа мо силкаро копировать мекунем. дӯстомонро роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. барои силкаро копировать кардан копировать ё ки поделитсаро зер мекунем. силкаро копировать мекунем. дӯстомонро роӣ мекунем. бо дӯстомон пол бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост сеюм значокро интихоб мекунем. дар инҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад дар ҳамин ҷо нишонаш медиҳад. ҳозир ҳеҷ кас нестай барое ки ман нав регистратсия кардам дар ҳамин бозӣ. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. поёнда ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар инҷа моро чанд намуди пулкоркуниро нишон додиста. якумаш бошад подарок 25 доллар. мекушоем амира ва мехонем ки дар инҷа чӣ хел пулкор карда мешавад ва чӣ хел пулкоркунимона зиёд ё ки осонтар карда мешавад. присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадаре ба силкаи мо регистратсия кардан ҳамон қадар пулкоркунӣ дар инҷа барои мо осонтар мешавад. аз тарафи дасти чап нишон додагиҳад ки дар ҳамин бозӣ 1562 нафар бозӣ кардесаед. аз тарафи дасти рост боша нишон додагиҳад ки баъди 17 соата 2 дақиқа бозӣ буд мешавад. дигар мо наметавонем дар бозӣ иштирок кунем. барое ки дар бозӣ иштирок кунем продолжита зер мекунем. таблица лидеровро интихоб мекунем. дар инҷа бозингарои беҳтаринро нишон додиста ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагиҳад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. вехаро интихоб мекунем.
дар ҷа мо бо воситаи реферал пул кор мекунем. Агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем, 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. сазда телеконтента интихоб мекунем. агар шумо инстаграм, тикток, твиттер, ютуб ё ки фейсбук дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед ва ҳамон ссилкаи видеотона копировать мекунед, ҷое ки отправить url к своему содержанию нависондагӣ. ҳаминҷо ссилкаи видеотона мемонад, ҳамин ссилкаро интихоб мекунед, пулкоркунии шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара, меоем менӯи бозида ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост ҳамин значокро интихоб мекунем. дар ин ҷо бошад дар поён вивестиро зер мекунем. дар боло баланси маро нишон рисед, дар баланси ман нолай, барое ки нав регистратсия кардам, нав бозиро сар кардам. поёнашда бошад нишон додагӣ ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. аз тарафи дасти чапиҷа нишон додагӣ ки виведна сегодня и рӯзаи ҳамрӯзӣ $2021 гирифтам. барашда бошад нишон додагӣ ки ям ҳамин рӯзаи бозӣ $64 гирифтам. аз тарафи дасти рост бошад нишон додагӣ ки ай саршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтам. поёнтарда бошад нишон додагӣ ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Xedra, Gcash, Danacash, Alvacash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0.35 USDT ай 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.